салом бародарони азиз. Дар ин навор мо муддати дурии зан аз шавҳарашро ба шумо баён мекунем. ҳазрати умар одатан шабҳо то субҳ дар кӯчаҳои Мадина мегашт ва шахсан худаш хонаҳои мардумро посбонӣ мекард. шабе аз назди дарвозаи хонаи мегузашт. овози занеро шунид, ки дар фироқи шавҳараш, ки кайҳо боз дар ҷиҳод буд, месӯзад ва ин сӯзи дили худро ба хондани шеъре дар васфи шавҳараш баён мекунад. чун субҳ дамид, шахсеро ба назди муҷоҳидин равон кард, то шавҳари он занро биёбанд ва ба хонааш биёранд. баъди ин назди духтараш модари муъминон Хафса рафта аз ӯ пурсон шуд: духтарам, зан ҷудоии шавҳарашро то чанд муддат тоқат карда метавонад? зани пайғамбари Аллоҳ гуфт: як ё ду ё се моҳ. чун моҳи чаҳорум даромад, сабраш аз даст меравад. ҳазрати Умар, Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад, амр кард, ки баъди ҳар 4 моҳ муҷоҳидин табдил карда шаванд ва муддати рухсатии аскарро баъди ҳар 4 моҳ гардонид. яъне муҷоҳидин метавонистанд ҳар 4 моҳ ба хонаҳояшон биёянд. бинобар ҳамин бар мо мардон лозим аст, ки ҳаққи занони худро риоя намоем ва бидуни зарурат аз 4 моҳ бештар аз онҳо дур набошем. зеро муҳимтарин ва заруртарин амр ҷиҳод аст. вале дар он ҳолат низ ҳазрати Умар, Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад, аз 4 моҳ бештарро равон надонистаанд. бародарон, ба канали мо обуна шавед.